ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити хонаи навбатии мо дӯстон ба иҷора дода мешавад. нафароне ки дар канали мо обуна нашудаен ҳатман обуна шавен ва минин яхтуна дар комментария нависен дӯстон. нашуд реклама дар болои номер будаву рақамҳо занг занед дӯстон, ватсапам ҳаст, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хонаи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Сино, ана ҳамин бино, ана аз ҳамин ҷо то ипара ноҳияи Сино назди масҷиди 5 вақта дӯстон, ана ҳам масҷид, дар пеши бино магазин, чанд намуд магазинҳо. ҳозир медароем, ҳойни ремонт ҳаст, то охирша тамошо кунем дӯстон. бинои доошона плюс подвал то ана ҳамун ҷо аст дӯстон. инҷа дарбича, аз ин тараф дарвоза дӯстон. ҳозир мо аз тарафи дарбичаш медароем. хона полни люксай, ҳама ремонтуш ҳаст. дар он ҳама видео наблюдения ҳаст, камера чипқатӣ, ана ҳамин хона аст дӯстон. ҳозир маълумоти берунша баъдан метиҳем дӯстон. аввал ба даруни бино дохил мешавем, мебинем ремонтоша, асбобҳоша, баъд ба берун баромада нарху навоша, номерои соҳиби хонаро мемонем дӯстон. ҳатман занг мезанем. хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, назди масҷиди 5 вақта, маҳаллаи 91 микрорайон. замин 4 сотиқ замин, канализатсияи шаҳрӣ дӯстон, 6 дар хона дар ана ҳамин бино, 3 та санузел дӯстон дар даруни бино. хоно ҳамаи ошона, 3 ошона монолит, кирпичи, пеноблок қати бардошта шудааст дӯстон. централни отоплени шаҳрӣ аст дӯстон. ҳамаи хоно тёпли пол. хоб медароем ба даруни бино. инҷа дӯстон ҷои шиштан, ҳама стулош ҳаст. нигоҳ кунед, беҳад ремонтиш замонавӣ аст. як холи калон дар якмошона, 6 дар хона дар якмошона, 1 дар хона дӯстон, дар дуи мошина 4 дар хона. кухни гарнитур, холодильники бош, посудамойка ҳам ҳаст дӯстон. поло ҳама ламинат, 4 адад аз телевизорҳои размери 55 дӯстон LG аст ва 4 адади дигар кондитсионерҳо 1.48 куба, ана ҳамин хола задагия дӯстон ва 3 тои дигараш дигар гуна дар комнатаҳо задагиам. ҳозир медароем аз зади калонаш тамошо мекунем. пардош ҳама жалузе дӯстон, тризода жалу задагия. не ҳамин телевизора дӯстон ҳаст. баъзе мебелҳои дигарам меоранд. квадратши дӯстон 400 квадрат, размерои хонаро намегем, 400 квадрат зиёд асту кам нест. фақат ана ҳамин бино
اینجا دوستان جای حاجت خانه. خب подвал هم میبینیم دوستان. خب زیرش با دویم ошона میبرایم. نه این تریزوی که دیدین دوستان این هم در هم موی میشود. لیفتوری بیرون هم برای شیشتن. خب میبرایم با دویم ошона. Санузел, кабина кадая, ва 4 комната дигар дар ҳамин дуввум ошёна дӯстон. Наблюдение. Хонаи детский аст дӯстон. Гардероб. дар дарунаш як санузели дигар дӯстон. беҳад хона зебост дӯстон. фикри худтонро дар комментария нависен. ремонтшам бо баҳои аъло аст. гуфтем боло ҳам монолит аст. акнун дӯстон ба подвал медароем ва аз тарафи берун ҳам нишон медиҳем. бисёр чизҳои зебо аст дар берун. ҳамаша ба навор мегирем. подвалам аз ин тарафам роҳ дорад дӯстон, аз тарафи берунам роҳ ҳаст. аз ду тараф аст.
خب همین نه термикси отоплен оби гарм дӯстон. Площадкаи калон, плаш кафе. Ина инҷо дӯстон ҷои кладовка. Аз тарафи ҳавлиам дӯстон анамин дар аст. аз он тараф баромада нишон медиҳем. ин аз тарафи дигар роҳ. Як адад кресла качели. Ана инҷо дӯстон летни кадагӣ барои ҷои шистан. аз ҳамон даре ки подвал медидем дӯстон, ана ҳамон дар аст. инҷа ҷои кинотеатр кадаги чиста барои шиштан дамгирӣ. инҷо дӯстон ҷои шашлик, пухтупаз, мақсад дегдону дигар ва ғайраҳо, унивальнику. ана ҳаминҷост дӯстон ҷои ҳоҷатхона ва душевой. ремонтояш бениҳоят хуб аст. خب як бор дига такрор мекунем дӯстон, ин хонае ки мебинед, ин хона дӯстон ба иҷора дода мешавад. ноҳияи Сино, назди масҷиди Панҷвахта, маҳаллаи 91 микрорайон, 4 сотиқ замин, канализатсияи шаҳрӣ, 6 дар хона, полни этаж монолит, дар бино 3 санузел дӯстон, обши квадрат 400. хона ба кирпичи пеноблок сохта шудааст. централни отоплени шаҳрӣ, топли пол ҳамаи этажҳо, об, свет проблема нест, шаҳрӣ аст дӯстон. 4 хона аз телевизорҳои аз ҷумла размери 55 LG, 4 адад кондисионерҳо 48 куба ва ғайраҳо. нархи ин бино дӯстон $5000 амрикоӣ ба иҷора дода мешавад ба асъори миллӣ. номерои телефон барои тамос 93 35 54 44 907 37 47 31. ватсап ҳам ҳаст дӯстон, дар ҳамин номеро занг бизанед. ватсап ҳам дора барои иҷора шиштан. ҳамаи таҷҳизотошо ҳаст. баъзе чизҳояшонро дӯстон меоранд, камбудӣ надорад. инами подвале ки гуфтем, аз ин тараф ҷои чӣ медавем.
дар ома сентр замок, видеонаблюдения, кондитсионер, телевизор, ҳамаи чизо ҳаст дар бино, камераҳо ва якчанд намуд дарахтҳо. хоб раҳмати калон барои реклама дӯстон дар номерои админ занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем.